Йоу, ассалому алайкум дӯстон азиз, хуш омадед ба канали мо Мега Бозор. Шумо қадиман ҳастам Муҳаммад Раҳим. Бародарон азиз, имрӯз қарор дорем дар шаҳри Душанбе, Молбозор, Ленинский район. Имрӯз барои шумо навор кардем шутур, асп ва буқаҳои калону майда, пародаш симентал ва Голштейн. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст 152 сомонӣ. Бародарон азиз, видеоро то охир тамошо кунед. Видео ба шумо маъқул бошад, барои пешравии канали мо якта лайк монед. Дар канал меҳмон ҳастед, марҳамат обуна шавед. Марҳамат видеои имрӯзаи моро тамошо кунед. Мо шумо якҷоя рафтем. Мега Бозор. Лучший обзор. خلق بني شاطر وين بس على داخل يا هذا هو يا يا بخا بخا لا بخا لا بخا بشنو لا بشنو جا بشنو Yetti, xullas dedim, sen özün atın aka dedim. 72 ama bitti 53 dedi. Sen mi özün sen? Dur o, dur oğlum benim. Tam çünkü tuttum onu. Maaş burada. Hazır. Ана бародарон азиз, шутур 30,000 сомон. 7-8 сола нар. Нархаш 30,000 сомон. Бозор 21,000 сомон нарх карда буда. Külək adil aldı çok. Zaman ya kılıcını medire. Ана бародарон азиз, асп 7 сол 10,000 сомон савдо шуд. Харид аст ҳозир 10,000 сомон 7 сола асп. Аспи нағз мекунем. Ана бародарон азиз, дута асп якҷоя савдо шуд 19,400 сум. Ҳар душ савдо шуд якҷоя 19,400. 7 сола, 6 сола аспҳо. Ана бародарон азиз, буқаи калон савдо шуд 25,000 сомон. Парода Голштейн, лекин беҳад калон бародарон азиз. Беҳад буқаи калон, парода Голштейн 25,000 сомон савдо шуд. Ана бародарон азиз, 13,800 савдо шуд. Давлат, сарыqni ber bana odamga. Боз пулим сола бере борама. Ана бародарон азиз, ду табақа сиёла. Ана инша 13700 сум бозор нарх кардага. Инша чанд кардага? 13800. Ана инша 13800 нарх кардага бозор. Нархиш 15000 сомонӣ. 13800 инша нарх кардага, ана инша 13700 кардага бозор. Нархаш 15000 сомонӣ. Чанд сола ин буқа? 1.5 сола. Ана буқаҳои 1.5 сола. Ҳар душ нағз бародарон азиз. Хушрӯ. Ана дӯстон азиз, бо буқаҳои сементал. Шуд гап нест. Буқаҳои колхоз Россия, породаи сементал 25000 сомонӣ. Колхоз Россия, қишлоқ Правда, Деҳқонобод буда. Ана чанд килога кашидаги? 650 кило зинда. Ана живой вес 650 килоги. 1.5 сола буқа мега. Ана сета бародарон азиз. Буқаҳои нағз. Бозор 20-21 ҳазор сомонӣ нарх кардага. Нархаш 25 ҳазор сомонӣ. Сета порода сементал. 1.5-2 сола буқа. 900. Номер телефон 900 806 706 806 706. Бародарон азиз, бо хонавам будааст. Агар даркор шуд, занг занед, савдо кунед. Агар даркор бошад, занг занед, савдо кунед. Бо хонада бисёр будааст. Ана бародарон азиз, буқайна сиёла, пародаш Голштейн 23000 сомон. Ана бозор живой вес 28050 дирами нарх кардаги, додаги нест. Буқайна. Чанд сола ин ака? Ана 2 сола буқа. Ана бародарон азиз, буқаҳои нағз сементал 25000 сомонӣ бозор 21000 сомонӣ нарх кардага. 1.5 сола буқа. Хушрӯ фарбе шидага бародарон азиз, 25000 сомон мега бозор 21000 сомонӣ нарх кардага. 1.5 сола буқа. Пародаш сементал. Ана буқаи калон, пародаш Голштейн 25000 сомон. 1.5 сола буқа. Ана бозор 20-21000 сомон нарх кардага. Ана бародарон азиз, гусалаҳои сементал. Сементал тоза мега, ҳар душ буқа. Нархаш 11000 сомонӣ. 12 бародарон азиз, 2 моҳа. 15, 12, 20, 2 моҳа. 11,000 сомонӣ бозор 9,000 сомонӣ нарх кардага. 2 моҳа гусола парода смента ҳар душ биқа.